Бибино, салом. Ина имрӯз ман аями хамирои зиёдтии мантум гирифтем. На хеле чи ма чи пухтум, хидмам намедонам че, то пирожкай, то сосиски в тесте, то чебурекай. Хаем, хеле чиз пухтум. Бисмилло кадам мехӯрем. Чӣ мешавад? Бомаза. Нам хеле хеле ба охирдан хеле мешавад, тамошобино. Аҷоибот бомаза. Шумо ҳам агарам хеле зиёдтӣ қадар хамири мантутон пага богире, хелеш кунад. Ҳами коре кунад, ки ҳами бамаза, ки коре кунед, ки ҳами шикам пур шавад. Гире, кӯдако, гире. Шикам пур шавад, бамазаша. Аҳамияти ма я сосиска ҷибла кардам, барои ки сосиска майда майда шай. Хамирои манту монда ку не бамаза мешуда, бад не. Вкусненький. Нам хлеб, кнехре тамошобинон, сосиски в тесте, а фирменный рецепты Рухшона. Аҷоибот омада. Ман диққат кардам, гуфтум бехӯрум, бамаза боша. Баъд даашта кунам. Яда хамир дорам. Ай манту. Аз бояд хамир кунам. Бамази бад омада, тамошобино. Невозможно оторваться. Ай хӯрдан. Ҳатман кунед, хӯре. Афтира аҳамият натиҳе. Ман пешакӣ мегӯм, ки ман ягон шеф-повар нестам, ман просто ҳами обычный одами зотум. Нағз моне. Бинои набине очи бентем хоста подарка уже тиёр карда. Ай ма дастсоз ку чӣ харидиша бинем. Ҳама мепурсанд, е қатра дӯст доштам. Ҳам намони такаш гавзам. Салом, пастчикои Рухшона. Хадаша бинем бо чия заряд меавсиён. Акуқа подарка нестай. Тамошобинои, ина очай бентен хосият дайн хеле чиз харида. Ай шаш дона. Фасу хаус шаҳуй ку қахсро. Писта мегира, хосият писта мегира. Дар чӣ мемонад? Бемона шар назалула. Қахсру. Чанд харидӣ? Чун чанд буд? Барвақт гуфтам. Хусрачак марача. Ман чӣ барам ша? Ман гуфтам, ту чӣ харидам? Утуш харидам гуфтам? Не, бурдим. Бола бар утука биёр ай хона хитон. Ман қапи. Не, нарафтам. Дар шкафи хитон дар пакет танги. Чӣ мегумам? Оля, мо аста неста ки чун мера? Ҳамиҷа мошино. Ама заряд надора ох телефону. Ман агар съёмка кунам, ма куҷо рафти? Рафтем падаркара кунам биёем. Охи ман агар ту кор намекунӣ рӯза хона? Мекунам, ох барам битумш. Хай ба ма бегай мерам та бира. Ба бегай бира ташкили бихо. Ман барои ташкили не, телефонам заряд надора. Ба тамошобино бинам бояд ки ман чӣ кор кардам, чӣ хел. Охиам қазаратак вайрона. И компот брез бихӯрам, ҳама сурух. Меган кай мебурад. Том дард дорай бахтом азам нест. Зурум овардан меҳмон девона кадя. Ки меҳмон? Ишмия, ишмия бозани Тамом шуд усто? Хонадроян сарши. Мекунӣ гандамҷӯ. Гандамҷӯ шост. Навасел мекунам баъд биё. Гап нест, я тифал ба номта. Хариди, аммо барвақтӣ ната мебарӣ, мехарӣ. Я та Намехарам, тифал рӯз хариди худата ку. Эзура тифала? Сӯх. Дафша 200 сум хариди. 200 чанд сум ба 200 сум ба гирифтем. Чӣ сум? Чанд чиз. Кун шуштумаш. Баъд нарафти да сар шапи. Я мошине гирифтай. Нахуст сӯхта боша. Чанд гирифтӣ? Ранги ниру ча қарибиё ча рубия. 200 сум. Зур. 200? Ини ранги ки боша ча рубия? Қадистон кафида. Чек неста, ман даже нақшудам ша. Я ранги тукиё ча рубия. Ҳамия утуки войматон. Войматон ҳамия? Ина месӯзона, фаҳмидӣ? Чизе гуфт худаш, ман аҳамият надодам. Таги хеле ин ягон чира намесӯзона. Старш ки тамошобино бинам. Вақти чизи оригинал боша ку ини чизаш нарехини хеле малои макранги материал ай фаҳмидӣ? Бечора рост гуфта. Мани ай чӣ намедонам, ай чай робия. Ай чай робия ёд гирифтам, ман чӣ медонам? Бечора гуфт ки барои кира мегирӣ? Ман гуфтам барои одами хонара гуфтам мегирам. Бахеле пеши витрина над рафтем, гуфт рум бо балора би. Раст гуфт барои одами хонара би рафтем то 3 сола гуфт балош намезадам, ҳо то 1 сола биёрша гуфт обратно гуфтам не. Ки мара пурсид паспичко? Ҳа, ма салом гуфтесам. Саломат боша, салон бисёр паспичкои рухшо. Ҳеҷ ҷорам нарафтем қатиё чӣ бенте. Э ҳа, тамошобино гуфтесиям ки эфир кне қатиё чӣ бенте. Эфирш чи? Чақчақ менем куне, да качели мешинем, парника тамошо менам хмо чақчақ. Канта настроением нест, ҳова мекуна. Чун зиқ ҳастем ки кором успед намекунам, бароям қа корума. Мерам ол ҳама ма я тоза кунам, сабун свежий нем ҳова. Гап дора барои паспичкои любой кора мекунам. Ман тамошобино любой кора барои шумо мекунам. Сухан кунем фақат. Ол дегта сафед мекунам, ол як дунё кора. Барои шумо шуда дега бепул сафед мекунам. На, хурӯзам дар инҷа шоҳидӣ додистам. Падаркаи хушрӯ, ман дар бақал падарка кардагии ку, кай касе дараҷаи дошта боша ку, мегӯ мера ман намебарам ки ошпеден дору мекаша дар подвал истодагия. Дар подвал чорта буда. Хурӯз, хурӯз. Э, хурӯз ахтмона родное. Э, ви мерина дар қоли. Не, қолин тоза штаян шуштам. Бахто, ай сиришка ки мекашна. Намерина ив. Бахто гумушка ки тоза ҳаҷ ажир мекуна. Идафш кухнам. Ай бо заргӯш, ай заргӯш хосият набоша. Ай ҳарчи овардише, да ман жакзаб чиз меёра. Ӯ як чиз меёра ки зарар овард дар кухни то зарар рид мафт мира даф кайҷа. Не, ман хонаи заргӯшада мемонуша бега. Ёза ки дар пешим гирифтамаш. Сари я пишак гирифтша бурдуш хӯрданӣ. Худои шумо тана пишак на саг дафш кун. Зурайка пишакса. Не. Маъқул нест ата. Ези. Ман брези хурма да форид. Ях кадаму чико чизи фориди иста шакало надорӣ? Пичин мехӯрӣ қурчак? А пичино зарина пухтагӣ? Не, кубра да калидор пичин коробка пичина биё ҳаст. Албатта, хта супермаркет дорин шакало надорем. Не, надорем шоколад. Ирус пага оча хушо мегӯ. Сари ролла кади ох бадана манаём чико. Сари ролла кади ахтам коробка ро овардам хурдам. Зарина пухталошта ё ба ақлшта ё чашм нархра. Дига мо омадам бигем ки на сартон ма қатиё ча қида мешам нӯшигри фетон. Баъд гапҳои димо миям овизар мекунӣ шатара баъд ҷинда нахӯрӣ. Рӯз хуршада мегӯм ки ман чӣ даметон? Димора ма вай даметон. Чӣ? Ма духтар медодам. Гуфтам вайша мижгона да. Э ҳоли мижгона нагуфта хеле тамошобино хай ма ақи секретора будем хати. Шумо нағз боне ки секретора ҷаҳон мефаҳма ҷаҳон. Ака мо ду каса ака медони ами ду каса як ҷо шуд ҳарфи ғей дар роз мешавад. Не ирӯз ҷумъа ғайбат намекунем гап ҳақиқатша бугӯ. Ҳо ҷумъаам бора. Ӯ болай. Касручат зуру? Ай зури Раҷаб ёр бугум да пешам касчко иёи бикша фурӯшандара Чӣ шида? На ситора гирифт фаҳмидӣ? Гуфт оча бентени қалқодор мегирӣ ира истифода набурда. Бурду уна бин рангш зада. А диди инаҳа занг зада ик очаро бия бало ай гуфт ки просто алиментае нами чизиш кага. Бас ситора мада авқот дод гуфт ки оча бентени авқот хушрӯя ки намери буд акод бихӯра майли овардам тавқота чапакам дар деги худам гарм шудам мегум бушумуш мебинам та клеёнка сиё полни хато шида. Ва гуфтам ма чизи ура тарикам оли бовар намекунад ки зина чи амидака. Гуфтам не ситораҷон ба худо амида гирифтам чапакам овардам додам ини хеле шида. Гуфт да кор намеомад. Бикшол ба рафтам меҷанг мекунам қатиш мегум одам. Ина ма дар авқот гарм кардагӣ нестам просто авқот гирифтам. Баъд айдурям дар тарелкам кашидам. Ана ман ҳозир гуфтам амира хосията биёрам гуфтам ки не безе мешава ай бай чӣ хела ирам та мемонӣ ягон кас да ош тупа мегирӣ мебарӣ мегӯя апа чапака бите. И камтар беста худа дурнаш безе бада. И хел да телефон хушрӯ омада руша бад кунам. Ханоб чака. Ай ту да сухта надора ма дили ҷигарам рехту зиқ шидам гуфтам нобтуш. Хамурам панҷост ма ба азоб меёвем аки бачам. Харанг ма кор мекунӣ рӯзда? Бистум рӯз хашик ки метата? Ҳечка. Дар соли замон ҳечка чӣ кор кунем? Бирам кори хусусията кунам биём кори хидмат кунем ки сарон вайронай ҳамам кишни ай зиқ шуда. Офарини мана мегиҷарад бин. Нафаси ба хиёл мегирад хел ҷора биня. Ма полни кришам дар усмон сарон вайрон. Ба номи худо ҷил пили кӯпача ма кандам бояд бо қолин бушум. Ай омади раждин хабш намебия. Биё бугӯ иҷа иҷа биё бугӯ. Биё табрикат кунем ира устелате қолин биёя. Устелате телате амта телате стола телате. Ана тамошобино именинница худаш омад. О. Тез коробката маҳкам коробката маҳкам. Happy birthday, happy happy birthday. Тамошобино именинница ба пои худаш омад. Если гора не пойдет к Магомеду, Магомед придет к горе. Табрик. Ва инҷам касала кун, чӣ намекунам ки нагузарад. Нагирем рӯята рӯз деражден. Не нагирем. Ами курта магирем. Куртеш. Ё ман падаркема тиям. Тамошобино ба пои худаш омад. Ӯ ту ки зур будааст. Ӯ ту ки зур будааст. Зуд баҷо мекунӣ, баҷо мекунӣ. Баҷо куҷо мекунӣ истофода баре? Худа хунӣ муч пед. Э, шармандагӣ тамошобино. Чӣ паша? Раҳмат, раҳмат, раҳмат. Бисёр чиз. Хай тран табрик шуд. Хай ани ма ку қачи. Чӣ бечура надорӣ. Мара пикрта дода. Ҳеҷ гап не. Хай ҷада моне. Иҷа монем чизора. Кичек бояд. Чӣ ба? Оли чақ-чақ не. Э, кор дор мошин задади бизиш тамом мешава. Подписчико. Эфир дори ту? Не, видео пага мебура. Подписчико хай давоми день пага мебине. Оли нав харид кунӣ рафтеста. Э. Бино дар инҷа хеле аз зирбакча ҷӯшидеста, зирбакчаи сабзидор. Боз ман мегӯм ки дар рӯи зирбакча мо чӣ медорем. Дар рӯи зирбакча инам хеле капустара шумо дидед тамошобино. И капуста обычный капуста неста, и капуста необычная. И дадрунаш голубцы короче шидаги, дар рӯш биринҷ дораву гӯшту пиёз. Голубцы короче кадесем тамошобино ай капуст. Ҳозиёра мо ята ята дар дегмон медозем. Голубцы капустӣ мехӯрем. Тамошобино мо гулкапустора бахшиш капустомона чиндем голубцыёмона. Боз мо маҳкам мекунем и бух қати мепазаву бо лаззат мешава мо маза када мехӯрем. Тамошобино майҷа як донаша гирифтум кане гуфтум пухта боша. Бинам барои ки хела шуд истод. Ҳозир яҷоя мебинем ба хиёлам ки не тамошобино капустаам не сахта. Майра пас када ки будам. Мода дуруш дар кора. Напухта тамошобино диде хома. Не, хом хом нест, пухтагӣ пухтагиам нест. Сахтака. Ҳолиам бояд паза. Значит, алова баланд мекунем. Медонед чӣ хеле шудагия? Хелиҳо ягон ҷо мерай ку биринҷ меёранд таку фақат хеле нахе ягон ҷо мерем ку шашлиқирӣ як гала биринҷот меёранд кунам тариштагиай маззааш. Капустуш ба дасти мехӯрам тамошобино бисмилло гуфта. Капустуш ба мазза пухта ба дараҷа. Капустуш анам хе чихеле ки дадамлама бо лаззатай ку анам хе бетариф. Ҳатман кунехӯре. Не ки дурунаш ҳолиам муқана пухтая. Ба ман ҳама чиза туам хе дар даста кунна қапи ман ӯ чиза хиёл мекунам ки хӯрдагӣ нестам. Ба мазза. Ман ҳами аз сари дег ҳами хомак хомака дӯст медорам. Ба гуфтанем ки Нилуфар подписчики май ам хеле кнахра. Нилуфар хон кунетон хӯретон. Вообще бомба тамошобино. Ами қахшу напухтаю. Чӣ хеле ки бамазза, хеле бачахра ки бамазза. Ҳатман кунехӯре тамошобино бо ма пухтакиша нишон метавам. И ба дараҷаш бамазза ва аҷоибот биринҷиш бамазза омадага худаш биринҷи бамазза. Чиай ба чӣ мегӯянд? Аммо Нилуфархон кунахӯрава. Шами агар тамошо карда боша пинаку читари омада. Шами зурайда чишмош улави дунё илави дунёро мебина. Нағз монед тамошобино кунехӯрем оз бо пухтагиша мехӯрем. И хомӯш буд. Тамошобино ина голубцыи мо пухтак. Мо ака мегирем хеле мекунем ша ки бо хушрӯтар биёям. И голубцы зурай барои одамои парҳез. Ина як хело ина ман мантура чӣ хел мекунам? Ғавз ғавз мекунам, тунук карда наметавонам. Барои як хелои одамо агар хоҳанд ки парҳезӣ хӯранд, ин хеле голубцы кунанд хӯранд нағзай. Мантуи ғавз накунанд ранги мабарина. Ин хеле кунанд, ба бо ин хеле хеле кунанд. Зира бой брезанд. Ҳамха аппетитный тофтест тамошобино ранги қурутовш рафтшо. Анаку тамошобино бисмиллоҳи раҳмони раҳим мекунем. Пишак ман бисмилло каданиян яки ждатка мегем ша. Мечашем. Ба вилка кошки ма тонума хай ба хотири шумо тамошобино ки киногӣ бия гуфта ман дануки вилка гирифтам бо най хеле мечошум ша. Иқай хеле. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Тамошобино бамаза. Ҳарчанде ки гӯштам ба микроскоп боша бамаза. Аки рӯз деразин таҷмама. Неки ма деразинша дина кадай наму ресторану да ва ҳама ҷода. Короче, рӯз деразин намекадай. Барам қайна мухрмон махрмон happy birthday хосиято happy birthday to you гуфта мехӯрем ба саломатӣ таҷмама. Мазза када мехӯрем. Ҳамхе ба маззаи тамошобино бетаъриф. Гӯшташ ба микроскоп ане ки болаззат. Пишамам даже хит кадеста. Бомба тамошобино, авқоти беҳтарин вообще. Рӯз касе гуфтест бенон мега мехӯранд, аслан ира бенон мехӯранд асосан. Не ки як хел одам бенон ҳеҷ хӯрда наметавонад. Фаҳмидум пишак, мехоҳӣ хӯрӣ, фаҳмидум. Оз бе ман хӯрм гӯштоша, баъд капуст метум, фоида дорам пишакҷон. Кини хӯре тамошобино осон накай. Аки мегум ба нон чашм, барои ки нон харидем мо дудона барои интернет шида. Анака мехӯрем, нонаи хебо тар мекунӣ, хе чакоҳо да тар мекунӣ. Охир ҳамин хӯрок на самом деле бетаъриф ба маза омадагия. Даже операторам хит кардиста ки ҳамин ба маза. Бояд сета тамошобин дорум. Шабозам хеле худ хӯрдагӣ. Намекунӣ шумо? Чаро мо якум бохӯрдем? Дурӯғгӯам хеле мекунем ку. Бояд хеле агар тамошобино бигиришани хе бихӯриша, ниҷаш набошада. Бози як дақиқа. Наҷаша ҷудо мекунем. Ина ихе агар гирин, ихе бигазиша. Бомаза. Тамошобино ҳатман шумо ҳам кунед хеле авқоти бомаззата. Фақат фирмини айрухшонай тамошобино. Зинда бошед, беҳтарин хӯрок пухтам, нағз монед тамошобино.